мехоҳед ки дуоятон мустаҷоб гардад. мехоҳед ки зиндагиятон ранги дигар гирад. мехоҳед ки сарватманд бошед, обрӯманд бошед. пас суроғи модару падар кунед. дуои неки модару падара гиред. бо падару модар хурсандӣ кунед. барошон як рӯзи беҳтаринро ҳадя кунед. зеро аз ҳама лаҳзаҳои беҳтарину хотирмонтаринашона падару модар ба мо бахшидаанд. ман намедонам барои чӣ бошад ки ҳар он вақте ки мо ба ягон мушкилӣ дучор мешавем, ҳар он вақте ки мо ғамгину андӯҳгин мешавем, баъдан падару модарамонро ёд мекунем. вақте ки мо хурсанд, пулдор ҳастем, бо ёрон рафиқон, бо дӯстон кайфу сафо. намедонам аз чӣ сабаб бошад. азизон, модару падара эҳтиром кунед, то ин ки фардо фарзандони мо ҳам моро эҳтиром кунанд. нашавад ки дар қади кӯчаву дар хонаи пиронсолон моро раҳоямон созанд. эҳтиром кунед ин ду фариштаро.